Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ номи Ҷиликӯл, чоршанбе бозор наворо сар кардем аз говҳои гусаладор. Гови гусаладори шведӣ, қатъи буқачаш. Нарх навош бародаро очабача 3000 сомон будааст. Муомила дорад. Бозорда ҳозирашта очаша тоқа кардестанд. Очаша тоқа нарх кардестанд. 16-17 000 сомон очаша тоқа кардестанд бародаро. Бунаи гусалаш буқача. Очабача ҳозирашта кадаги нест. Анаи ғуноҷича. Қанча екан ба? Нечи қилdi бозор? 63. 7000 гуфте судага 6300 сомони ғуноҷинчара бозор кадай бозор. И беоча. Ғуноҷинчаи беоча. Ана ишам гови гусаладори бур. Бур пародаи маҳаллӣ. Ана гусалаш. Ям гусалаш буқача будааст. Қанча екан бо? 17000 сомон муомила дора. 17 мин. Бозор нечи қилdi? 15000 сомон бозор карда. Сути қанча екан? Сути 4 литр, а? Я вақт 2 литр, ду вақт 4 литр. Саҳар бега 4 литр шир дора. Анаи буқача шай бародаро 15000 сомон бозор кардест. бародаро навора то охир тамошо кунед, яктаи лайк амонед. Ҳамаи намуди молора иншоалло навор мекунем. Амҷа партияи нав драбилка омадага аз бренди Алтимур истеҳсоли Ӯзбекистон. 220 волт қатъи кор мекунад бародаро. 3 киловатта алюмин дорем, 4 киловатта алюмин дорем, баъд 3 киловатта меди дорем бародаро. Каседа дар корай муроҷиат мекунед. Ба тамоми шаҳру ноҳияи Тоҷикистон даставка ҳаст. Ғайр аз ино хел резино ҳастай, резино барои таи мол. Ино беҳад чизи бақувватай. Хоб ин намешкана, намедара. Хоб дарунаш риштадор, вазни хушрӯ, тори ғиштам партоӣ мешавад, заминдам партоӣ мешавад, тори стяжкадам барои моло почадард нашиданаш бародаро. Кашай 4 киловатта алюмин 3700, 3 киловатта меди 3900 сомонӣ, ҳамаш хати даставкашай бародаро. Ба резино даставкаш хати 950 сомон донашай, бе даставка боша хутон барен 900 сомонӣ донаш бародаро. Дар ҳамин ҷо як эълон доштем бародаро. Агар дида бошем, мо фермаи Хуросона навор карда будем. Амҷа духтури бойторӣ лозим будааст, яъне ветеринар. Мол духтур меган забони мардумӣ қатъи. Духтури мол дар корай. Ойлик шама пурсидам, ойлики нағз метавем гуфтеста, фақат аввал кор шабинем, таҷрибаи корӣ дошта боша, духтури нағз дар кор. Касе духтури бойторӣ бошад, таҷрибаи корӣ дошта бошад, рақаморо ман дар рӯи экран мемонам, акай Одилда занг бизанем, рафта кор кунем бародаро. Фақат барои духтури бойторӣ рақамо дар рӯи экран ҳаст бародаро. Бародаро ина ғуноҷини шведӣ барои молкунӣ буқа рафта буд. Нав буқа рафтагия бародаро, аи пара бигирем. Барои молкунӣ беҳтарин вариант. Нав буқа рафтагия иншоалло буғиз ҳисоб мекунем ира. Нарх навош 17 гуфтена? 18000 сомон муомила дора. Ҳоз я минут, ҳоз мерам. Бозор чанд кадаҷи? Ҳоз даромадага бародаро 18000 сомон муомила ҳаст бародаро. Молбозори ноҳияи Дӯстӣ. Гап нест. Барои анам хеле зото яктаи лайка бизанед. Беҳтарин ғуноҷинак. Анаи буқа савдо шудаги. 15500 сомонӣ. Нечи кило чиқди? Тараз қоилдима? 305 кило будааст, 15500 харидагия. Бародаро гови гусаладори ёшмана.
Бюджетni arzon bo'lgan meshoxi? Bu arzon ay? Bu arzon. Tamam, gap neyse. Yine dandon şamine. Bedandon. Xod solane. Okey. Na bro vardı ise vardır. Dota dandon ikalona. Bu salaş bu kaça? Bu kaça şu çav da inek ya. Biyayla hay. Şiriş çanka bu da. Şiriş çol etirim. 4 litr şir dora saharı bega. Bu bir sushi bu tarafta. 20 roza bu karaftas bu. Goy büceti mana. Unda bu kaça şav düşürdü. Oo. Hop, ahlish, salomatish, xurdanish. Kardeşine yine. 100% gav neys. Mana, kasid. Xo'p, narx bu gak. Narx 15000 xaridni bo'lmayapti. 15000 xaridaga yagon so'm boloyi metem barodaro. Mana. Bu qacha shay. 20 roza bu qaraftaga o'chash. Raqami telefon. Ya chiruzagu 20 roza. Raqam telefon nima Memnun 78 38 00 00 63 63 Zang zanan agar narx kurtuluşumuş da bol benim yaparmış. Tamam. Çoy fili sozum diye. Baroz satun budaysan Xo'p, 200 so'm boloy dodaysan, dodagi nes barodor. WhatsApp ham dora ya? WhatsApp ham hasta ya, WhatsApp. Ne 915 915 70 90 40 WhatsApp dai номера якум гуфтагимон телефони дастиша марама. Говчай базе. Ба қачашам соза. Харидоро боша марҳамат. Бародоро гови гусаладори Карпат. Гови хатбаланда. Нарх навош 22000 сомон. Шириш чанд қай? 6 литр саҳар бега мана. Анаи гусалаша. Букача я? Гусалаш букача. Ну марҳамат. Бозор чанд ка? 18000 сомон бозор кардааста бародаро. На марҳамат. Ит беоча? Беоча мана гусалача. Мода? Оножинча. Нарх чанд пул? 5000 муомила ҳаст. Арзон мешавад? Ягон чӣ кадан? Xo'p, hozir ashta narx nakada. Hozir daromad aст bozor. Mana barodaro. Ino savdo shud. Nechidan? 10400. Bitta bu qachai mayda. Yatash bunojin ay barodaro. Ana ey buralash bunojincha budan. 10400. 1200 kadaysan sha. 1200? Ha, barodaro savdo yana ego raftesta. 22000 muomila, qati bu qachash, yakimzoy. 19200 kadaysan ha? 19200 доли савдо кардестан бародаро, савдош пухтагӣ нест. 40 рӯза буқача будааст мана. Номерои телефонамон ака лабойна он мол ёфта метем. Гарантӣ неёхи моло? Гарантиони мол метем ака. Гап зан номерора. 93 505 77 57 WhatsApp любой час ака лабойна он гой жушвай, гоножинай бақай, бғаза қисира ёфта метем ака. Гап нест. Адресо? Адресо? Ноҳияи Қабодиён ака. Ноҳияи Қабодиён, марҳамат. Хутам нишон метам неки. Хутам нишон метам. Ман анаи бародар касида чӣ хели? Канали ака худат гап зана бо иншолла арзону дастафка када метем ака. Гап нест. Мана. Беҳтарин мол. Подписат сара фаромӯш. Ман бародаро ина дутта буқачаи савдошидагӣ ёфтем. Бачаҳои ҷиликул гирифтага. Фирмая? 10 som olib dedim son. Xo'p, 15 ming dedimi? 10 som 20 somdan alyachi. 15000 somon har dush yakjoya savdo shidaga. Yakta kabutu, yakta surf mana. 15 ming ekan? Mana har dush dar yakjoyaga 15000 somon savdo shidaga barodaro. Qachoi tozak, solim. Yam ba firm savdo shidaga neki so'yibish neys. Targ'ilcha. Sal pasrak baylavuni asl qop. O barodaro nay buqachara 8500 somon gufteста кашолкада мондагӣ сиёҳча. Ҳозирашта бозор нарх накарда, ба фикрам ки нав даромадагӣ. И савдо шуда ка? Нашуда. Чанд кадан? Нечи болду ака?
10,800 mana marhamat. Барои бастан 10,800 букаи 4 кунҷа барои бастан средний. Хурган, бачаҳои хурган гирифта 10,800 сомонӣ мана. Букаи 4 кунҷа барои бастан. Ана инҷа чизе дошта, грижа, прижа. 200 сумкам 11000 сомон. Бародаро ина букачаҳои зур омадааст. Букачаҳои Карпат 11000 сомонӣ муомила дорад. Бозор чанди кадака? 9800 сомонӣ бозор кадагия бародаро. Паҳмиша тамоша кунед, сиаш бо вообще зур будай. 9800 бозор кардеста. Ҳозирашта додагӣ нест бародаро. Мол бозори ноҳияи Дӯстӣ. Зур букачаҳо даромадаанд яке. Ё чанде ака? Ҳамаш ҳамуна, гап нест. Бародаро инҷа 9 сар букачаҳо будааст, букачаҳои зур. Паҳмишу пародаш анаи гибритар, ӯ дигарошам сиёҳ карпату паҳмиш пародаш зурай. Хулас савдо шидестай бародаро, ҳамаша дар якҷоягӣ. Харидор 90000 сомон кардестай, 9 таша. Фурӯшанда 100000 бите биги мега. Байнда олед 10000 мондагиай. Ҳамагӣ 9 сарай бародаро. Анаиш бо миёндароз шурубдай. Паҳмишам зур. Ишам созай, ишам мана. 5 таш давпара, 4 та давпара. Савдо кадестан бародаро. 90000 сомон харидор кардеста, 100000 сомон соҳибиш мега. Байнда 10000 сомон ҳаста. Оли кашукаш дорам бародаро, савдо шидагӣ нест. Ҳозир аю парам гузашта, ай қафошон съёмка мекунем. Мана ино ай қафош 70 против видео камтар безеб омадеста бародаро. Хулас ҳамин нарх.